тоҷикистон ва эрон масоили ҳамкориҳо дар соҳаи меҳнатро баррасӣ карданд. шӯрои ҳуқуқи башарии Русия пешниҳод кард, ки кӯдакон аз волидони муҳоҷири беинсоф кашида гирифта шаванд. зидди Русия додгоҳи Гаага парванда боз мекунад. дар Исроил зиёда аз 500 000 нафар ба зидди тағйироти низоми судӣ тазоҳурот карданд. тоҷикистон ва эрон масоили ҳамкориҳо дар соҳаи меҳнатро баррасӣ карданд. вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон Гулнора Ҳасанзода дирӯз дар душанбе бо муовини вазири ҳамкорӣ, кор ва ҳифзи иҷтимоӣ, раиси созмони омӯзиши фаннӣ ва касбии Эрон Ғулом Ҳусайн Ҳусайниё мулоқот кардааст. зимни мулоқот ҷонибҳо мавҷудияти имконоти фаровони таҳкими ҳамкориҳои мутақобила ва зарурати амалӣ намудани чорабиниҳои пешбинишуда аз ҷониби мақомоти дахлдори ду кишварро ҷиҳати тавсеяи минбаъдаи муносибатҳо ва ворид шудан ба марҳалаҳои нави ҳамкорӣ тасдиқ карданд. дар мулоқот ҷонибҳо таъкид карданд, ки фарогирии аҳолӣ ба омӯзиши касбҳои техникӣ ба боло бурдани рақобатпазирии нерӯи корӣ ҳам дар кишвари иқомат ва ҳам дар бозори меҳнати хориҷи кишвар мусоидат мекунад. гуфта мешавад, ки сафари гурӯҳи кории Вазорати ҳамкорӣ, кор ва ҳифзи иҷтимоии Эрон ба раҳбарии Ғулом Ҳусайн Ҳусайниё дар Тоҷикистон то 16 март идома хоҳад кард. бар асоси барномаи сафар, ҳайати эронӣ аз чанд марокизи омӯзишӣ, литсейҳои омӯзишӣ ва мавзеъҳои таърихӣ дидан хоҳад кард. шӯрои назди президенти Федератсияи Русия оид ба рушди ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ҳуқуқи инсон пешниҳод кард, ки кӯдакон аз волидони муҳоҷири беинсоф гирифта шаванд. Валерий Фадиев, раҳбари ин шӯро, зимни сафараш ба вилояти Калуга дар шарҳи ин иқдом ба расонаҳо гуфта, ки насли наврас бояд таълим гирад ва ба таълимгоҳ фаро гирифта шавад. дар Русия минбаъд муҳоҷироне, ки аз фиристодани фарзандашон ба мактаб саркашӣ мекунанд, аз ҳуқуқи волидайн маҳрум мешаванд. ба гуфтаи ӯ, падару модар вазифа доранд, ки фарзандони худро бо таҳсил таъмин кунанд, вагарна фарзанди онҳо кашида гирифта мешавад. қаблан вазорати корҳои дохилии Русия лоиҳаи қонунеро пешниҳод карда буд, ки бар асоси он муҳлати будубоши шаҳрвандони хориҷӣ ва шахсони бешаҳрванд дар кишвар метавонад то 3 моҳ кам карда шавад. додгоҳи байналмилалии ҷиноӣ дар Гаага дар робита ба таҷовузи Русия ба Украина бо иттиҳоми ҷинояти ҷангӣ 2 парванда боз карда, ба ҳабси чандин нафаре низ дастур хоҳад дод, ки эҳтимол меравад дар ҷиноятҳо даст доранд. дар ин бора расонаҳои Reuters ва New York Times рӯзи душанбе бо истинод ба мақомҳои расмии додгоҳ, ки номашон зикр намешавад, хабар доданд. хабари бозшавии парвандаҳо то ҳол расман нашр ё тасдиқ нашудааст. ба иттилои New York Times, иттиҳомҳо бар асоси 2 банд тахриби ҳадафмандонаи зербиноҳои ғайринизомии Украина ва интиқоли кӯдакон аз ин кишвар ба Русия, ки Киев онро хушунат ва дорои нишонаҳои қатли ом номид, эълом мешаванд. додситони додгоҳи байналмилалии ҷиноӣ дар Гаага Каримхон ахиран барои омӯзиши ҳадафи мушакҳои Русия ва ҳамлаи бесарнишинҳо ба иншооти зербиноиву энержии Украина ба ин кишвар сафар кард. Русия зарбаҳои худро қонунӣ шумурда мегӯяд ба хотири заиф сохтани душман анҷом шуданд, аммо Украина онҳоро воситаи тарс додани сокинони осоишта меномад. раиси ҷумҳурии Украина Владимир Зеленский гуфта буд, ки кишвараш алайҳи Русия ба додгоҳи байналмилалӣ даъво бурдааст. Русия рӯзи 24 феврали соли гузашта ба Украина ҳамла кард. Киев ва кишварҳои ғарбӣ онро таҷовуз ба хоки Украина медонанд, аммо Москав амалиёти вижа барои ғайринизомӣ кардани Украина медонад. ҳудуди 500 000 нафар аз мардуми Исроил дар тазоҳурот алайҳи тағйироти низоми судӣ дар ин кишвар ширкат карданд. танҳо дар Тел-Авив тахминан 250 000, дар Ҳайфа тахминан 100 000 нафар ҷамъ шуданд. ин яке аз бузургтарин тазоҳурот дар таърихи давлати Исроил тавсиф шудааст. тазоҳурот алайҳи барномаи ислоҳоти куллии низоми судӣ, ки давлат мехоҳад анҷом диҳад, тӯли 10 ҳафта идома дорад. мунтақидон мегӯянд, тағйироте, ки давлат мадди назар гирифтааст, низоми демократии ин кишварро суст хоҳад кард.